Assalomu alaykum binoyandagani muhtaram. Boshqa diplomli vrach, urolog, xirurg, urolog vrach, diagnostik Erkinjon Yuldashev. Binoyandagani muhtaram, imroz 27 iyun 2026 sol мо дар шаҳри Ташкент мо дар инҷа оператсионный рӯз аст. имрӯз сета имплантация кардем. Якта компоненти ҳар бемор таърихаш ҳар хел аст. Як беморе ки аст уже 8 сол шудааст, наметавонад хамхобагӣ кунад ва касали қандӣ дорад. Аз сабаби касали қандӣ узи мардонӣ намехезад. Вай ба имплант мондем. Дуюм беморе ки ҳаст 1.5 сол шудааст, оиладор шудагӣ, ҳамин оилаш қати хамхобагӣ карда натонистагӣ ва маҷбур шудагӣ ба мо муроҷиат кунад. Ва ҳамин сеюм бемор вай фарзанд нашудагӣ, якум ва оилаш дунё гузаштагӣ, дуюм оила ба кайки занг гирифтагӣ, дуюм оила қати вай қати хамхобагӣ нашудагӣ, барои ки узи мардонӣ нахистагӣ ва фарзанд ҳам нашудагӣ. Узи мардонагӣ нахезад, фарзанд намешавад, барои ки бояд нутфа бирояд. Барои нутфа биромадан узи мардонагӣ хестанаш дар кор аст. Барои ҳамин ҳама беморова ҳамин дута намуди импланта мо предлагат кардем. Якумш сета компоненти мехели кнопкагӣ, ира меджиқад узи мардонагӣ мехезад, анеша меджиқад узи мардонагӣ хоб мекунад. И якта компоненти мехели пирамидон, компания пирамидон. Инам ҳар хел намудош ҳастай, оригиналиш мисол ҳастай аргентинский, тактра ҳастай, мисол АМС, бо ҳастай ЗСА, сад швейцарский, лекин более-менее оригинал состариш ҳамин пирамидон. Мисол иҷада памятишам соза, мисол узи мардонӣ постоянно сахт мешавад, итаре мекунад, каҷ мешавад, ира вақти хамхобагӣ накардагида, вақти хамхобагӣ кардан ба амина туғр мекунад, хамхобагӣ кардан мегӯяд, проблема нест. Яъне хай хандовар аст, лекин барои ино ин чиз хандовар нест. Мана чанд сол фарзанд нашудагӣ, чанд сол нахистагӣ, оила қати хамхобагӣ карда натонистагӣ. Барои ҳамин ин беморро ҳамин оператсияро кардем. Ма беморро хурсанд ҳаст ва беморро мо чанд қа беморро ба пага иншоалло ҷавоб метавем иноба ва умедвор ҳастам ки иншоалло баъди 1 сол 1.5 моҳ иншоалло ино метавонад хамхобагӣ карда, метавонад 99%, яъни 100%. Просто фарзанд шуданаш баъди 1.5 сол фарзанд нашуда, як беморе ки гуфтам иншоалло ки уже сар кунад хамхобагиро, фарзанд мешавад. Дигар ошта боша ҳамин беморхое ки якташ 1.5 сол хамхобагӣ накарда, натонистагӣ, занг гирифтагӣ ва пеши табиб рафтагӣ, пеши дигар духтуро рафтагӣ, даш замбурак қати гирифта ҳамон ҷоиш ба мондагӣ, ҳама чизе ки ҳастай кардагӣ натониста. Барои ҳамин шумо 1.5 сол дар вақт гузаштагӣ, 1.5 сол метавонист ҳамин агар 1.5 сол пеш мемонд ҳамин чиза вайда спокойно хамхобагӣ мешуд и хозир як фарзандиш 1 солагӣ как минимум ним солагӣ фарзанд мемонд. Безоид иншоалло. Хай ҳама биизни Аллоҳ аст. Бинандагони муҳтарам, чизе ки аз худо ҳамира навистагӣ, ӯро ҳамин рӯз ҳамин насиб кардагӣ будааст ва имрӯз кардем. Шумо дар бинандагони муҳтарам ҳам хеле проблема доштагӣ бошад, узи мардонагӣ намехезад, дору хӯрдед, ҳар хел ҳама коро кардед нахез, значит шумо фақат якта чиз кран узи мардониро намебардорад, ҳамин имплант мебардорад. Шумо имплант мондан дар кор аст ва ҳамин импланта мо дар шаҳри Москва асосан ва дар шаҳри Ташкент мемонем оригинали ҳамин пирамидон, гарантияш қатъӣ иншоалло. Ва ин оператсия кардагӣ баъди кардан 95% ҳолатда беморро хурсанд мешаванд, дар охири он ки 99% мегӯям. Барои ҳамин бинандагони муҳтарам, барои шумо ҳамин оператсияро агар хоҳед мекунем, агар пеш аз ҳама метавонем, агар шуморо дору қатъӣ табобат кунем, значит дору қатъӣ шуморо табобат мекунем. Бинандагони муҳтарам, ҳамхеле видеоҳое ки ба фоида ва шумо фоидаги видеоро нагзорам гӯед, ба мо обуна шавед, подписатсия кунед, дигаро қатъӣ обязательно поделитсия кунед ва дар комментария нависед шумо дар ҳамин проблема шудагӣ бошад чӣ хел ва шумо ҳал кардем. Саломат бошед.